салом бинандагони хабар тиҷиб. Мушкилии асосии ин муҳоҷирон дар он буд, ки чиптаҳояшон ба ширкати Ютейри Русия тааллуқ дошту парвозҳои ин ширкати русӣ ба Тоҷикистон қатъ гаштанд. ҳавопаймои ширкати миллии Тоҷик Эйр 206 шаҳрванди Русияро ба Москав интиқол дода ва 200 шаҳрванди Тоҷикистонро ба ватан овард. дар миёни шаҳрвандони Тоҷикистон 132 муҳоҷироне низ буданд, ки аз ширкати русии Ютейр билет харида, бинобар манъ шудани парвозҳо дар Русия натавонистанд парвоз кунанд. ин муҳоҷирон дар фурудгоҳи Внуковаи Москав дармонда буданд, ки пештар Сомон Эйр низ чанд парвози махсус ба Русия анҷом дода тоҷикистониёнро ба кишвар интиқол дода буд. муҳоҷирони баргашта дар карантин қарор доранд. тибқи иттилои расмӣ аз 1 феврал то 25 марти соли равон 5460 нафар, ки аз кишварҳои хориҷ ба Тоҷикистон ворид гардиданд, дар беморхонаҳои сироятӣ ва осоишгоҳ карантина шуда, 2002 нафар рухсат ва 3458 нафар ба шумоли 107 хориҷӣ ҳамоно таҳти назоратанд, ҳаммошон, ки то ин муҳлат онҳо метавонанд ба он ҷо истанд ва ҳеҷ ҷо баромада наметавонанд, чунки карантин сахт рафта истодааст дар тамоми дунё. ва шумо чӣ фикр доред? Ҳатман нависед дар комментария.